من چند بار برامدگی 99 بار برامدگی خلقتر مدرای بودم Зебинисо Баротова яке аз куҳансолтарин зани ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аст. Вай 100сола мебошад. Як аср зиндагӣ кардаасту ширинӣ ва талхиҳои ҳаётро чашидааст. Новобаста аст аз обу шиканҷа то ба 100солагӣ устуворона қадам ниҳодааст. Имрӯз набераву абераҳояшро тарбия мекунад, то дар мушкили онҳо дилшикаста нагардида сарбаландона умр ба сар баранд, чунки таҷрибаи ҳаёт инсонро аз ҳама ҷиҳат камол мебахшад. همه کلخوشی ها با کارخانه تو بکرم منم کار میکرم منم بقیه کار برمیکنم برای هم همشه بازی میدارندم کار میکرم منم همشه یه برای هم با حالی یگره Зебинисо Баротова бо баробари куҳансол буданаш бекор нишаста наметавонад. Дар вақти холигиаш ба нигоҳубини абераву чабераҳояш машғул мешавад. Тамошои оинаи нилгун ва гӯш кардани сурудро бисёр дӯст медорад. ҳисси шунавоиаш ҳам хуб буда хотираи мустаҳкам дорад. اکو منم که من این نیبرهای پیش ازم نیستم اکو برای همین که برای 199 تا برآمدم منم ин зани куҳансол 12 фарзанд ба дунё овардааст. 3 нафар фарзандаш дар айёми кӯдакӣ ва 1 нафар дар синни 54солагӣ фавтиданд. бино ба нақли духтараш баъд аз марги писари 54солааш ки наздик 2 сол мешавад, каме ҳоли модараш дигар шудааст. аз доғи фарзанд зиқ мешаваду бисёр дилтангӣ мекунад. баъзан ҳолат ҳатто гирья гулӯгираш мекунад. аммо ҳангоми ба хабаргирӣ омадани духтаронаш боз хурсанд шуда ғамро фаромӯш мекунад. ҳамамон зимистон шавад ягон бор хонааш намемонем эс мебарем ҳамамон навбат ки нигоҳ мекунем ҷош биёд зиқ шуд гуфта як боғо буда чағзанонда шашли буронда чағзанонда мебин бо як элак шода мешад. Ашрафбой Исломов фарзанди калонии ин зани куҳансол аст ки ба синни 73 даромадааст. Вай мегӯяд модараш аз даврони ҷавонӣ бисёр меҳнат мекард. Ин зан то ба синни нафақа баромадан тахминан 40 сол дар хоҷагии деҳқонии минтақаи Фрунза ва Қотима кор кардааст. Дар колхоз ӯро ҳамчун зани серфарзанд ва қаҳрамон модар мешинохтанд. аз хоҷагии деҳқонӣ барои чинакчии беҳтарин ва қаҳрамон модар буданаш соҳиби мукофот ва раҳматномаҳо гардидааст. Tozda para buldu, paktı zeminonu buldu, kalkozunun yoğun mera, paktı mekin. Önce tabi joy mukofotomaya gidi sandalye moy kumkade traktör ki yak traktörü küreke mevada şabı to düzü şabı mekişti hamamı çeti sandalye işte. Pagraz bu kanor sekanor paktı traktörçi bu da zavar mekat. Koro vazim bu peş oldu, tekniko kam bu. Хад дастаки буд корои колхоз. Новобаста аз 100солагӣ ин зани куҳансол аз саломатии худ шикояте надорад. аз сабаби хира шудани чашмонаш модарро чанд сол қабл аз ин ҷарроҳӣ карданд. ҳоло вазъи саломатиаш хуб буда дуру наздикро мебинад ва ҳамаро зуд мешиносад. Сизе овқат бошад кам мехӯрад акун. мӯл неве кам даро. Саломатиш нағз. ягон бор вай шуда балисиё рафта вай када хӯрафтагиш не. Марҳабо Сангинова наберакелини ин зани куҳансол аст. Вай ҳамарӯза биби шавҳарашро нигоҳубин мекунад. бисёртар барои биби хӯрокҳои серғизо медиҳад. қаҳрамони гузориши мо Зебинисо Баротова давомирӯз то 4 маротиба хӯрок истеъмол мекунад ва ба набераҳояш низ насиҳат мекунад ки шиками сер қуввати ҷон аст. аз ин рӯ хӯрдани хӯрокҳои серғизоро ба наврасону ҷавонон бештар тавсия медиҳад то онҳо боқуввату бузург гарданд. Bazı dilşon zıx meşat, dod mümkün, inaşna olmad ve yaşna olmad mümkün, mene aldım mümkün. Boloş be bazı mene föylüşe onlikinandik onta doktor obiyodu ka bo xanda bozkede or meşan, aldım meşan. Yo mene mültar varkadan gram mene amakame jörmetenim inonu ziktar. Mene mebiyon hadoshon jogzade meşnan. ин зани куҳансол имрӯз ёди рӯзҳои ҷавонӣ мекунаду ба фарзандон ва набераву чабераҳояш аз лаҳзаҳои хуби замони гузашта нақл мекунад. Зебинисо Баротовии 100сола ҳоло соҳиби 9 фарзанд, 32 набера, 80 абера ва 11 чевара мебошад ки ҳанӯз барои тарбияи онҳо саҳм мегузорад. гузориши Фарзона Шамсӣ ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.